И Парвардигор, тобо караме. Ира би чихела. Ина Худованд раҳмша хурда э. Мошина би. Бес, бес амҷа. Резда бланка хоб надора бача. Эуцфе. И Худованд и мардака ҷуми дубора додагия. Э, э, ака худати. Бача, сози хуби. Одил чихели. Ака, ба худои қасам айку, як ҳафта ту бояд садақа кунӣ, бояд ҷойнамоз нафурӯ. И Парвардигор, ира бити овара да ҳамиҷа. Ҳами дар қад худ фурмад яка. Ҳа? Ким бой баваиш ман бошам ол да дня вай мурда будам ака. И Парвардигор, ира би тоба карам худо. Салом алейкум мардум ба ҳаматон. Чӣ хеле ки шумо медонед, мо термусҳои сифравоя баҳри тамоми ҳамватанон пешкаш кардесем ва дар бораи ин термусҳо аз пеш худам суҳбат кунам. Термусҳо дар ин ҷо ҳастанд, ма ҳозир дар бораашон абзор мекунем, яъне ки ҳамашро мефаҳмонем. Термусҳои мо дорои анам хел коробка ҳастанд ва ҳамаи намуди рангош ҳастанд барои духтарон, барои мардакҳо, барои мошинҳо, барои кӯдакони мактабрав. Биёед термусро мо ҳозир мекушоем ва коробкааш дар ин ҷо меистад. Чӣ хеле ки мебинед, як бор мезанем, градусро нишон медиҳад. Бисёр термусҳое ҳастанд ки металлшон фарқ дорад ва ин металли ин дар ҳақиқат металлаш ғавсай ва крышкаашро мекушоем. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинем, резини махсус дорад ва дар ин ҷо филтр дорад барои шама нагузаштанаш ва дарунаш ин хел аст. Барои мошинҳои худ ки биёед, дар мошини ман ин гуна ҳастай. Ҳар рӯз ман чойи гарм дар боронӣ, дар барфӣ нӯшиҷон мекунем. Ва дӯстони азиз, ногуфта намонад ки дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ аз 130 сомон сар мешавад. Ман танҳо инро то доставкаш 80 сомон дар дохили Душанбе барои шумо равон мекунам. Рақамҳо 909 41 90 90. Худро ҳамеша гарм ҳис кунед ва чойи гарм истеъмол кунед. Ва ногуфта намонад ки бисёро савол метавонанд ки чанд соат мебарад гармиш. Аз 8 соат то 10 соата гарантӣ дорад ва ин як сутка нест, ним литр ғунҷоишаш аст. Раҳмати калон, заказ кунед, мо роҳитон мекунем.